салом, як хабар. дар бархе аз манотиқи Россия баъзе маҳдудиятҳо барои кор ки қаблан ҷорӣ шуда буд бекор ё боздошта шуд. Масалан, дар Санкт-Петербург қарории манъи кирокашӣ ва колорасонӣ барои муҳоҷирон ки қаблан қабул шуда буд бекор гардид. Пештар аз ин мақомоти Краснодар иҷрои қарории манъи кори муҳоҷирон дар сохтмонро боздоштанд. дар ҳар ду ҳолат бекор намудани маҳдудиятҳо норасоии шадиди нерӯи корӣ гуфта мешавад. баъзе коршиносон гуфтанд дар ҳолати бекор накардани маҳдудиятҳо барои кори муҳоҷирон ин ҳолат метавонад арзиши хадамотро то 50% боло бубарад. Суперпро аз Z-Mobile 35 гигабайт интернет, 300 дақиқа дар дохили шабака, 200 гигабайт интернети шабона, инчунин имкони интихоби якбора 2 супернерӯ, имкони тамошову тамос ҳаман дар як тарофа. пайваст шав ва аз алоқаи баландсифат баҳра бар. хабарҳои бештар дар Telegram канали Азия Плюс.